S25 ультра пачка нав запечатаний. Хотирааш бародари азиз 12 ва 512 производство Вьетнам. Пачка нав запечатаний. Нозиб мекушанд, гирёнаш мекунанд бародари, шумо омада харидорӣ кунед мешава. Ҳамаи телефонҳо нав пачка оригинал. Ҳамин касе мега оригинал нест, биё қатиш як телефони дига ҳамин хали қати шартам мекунем дар кор боша, споритам мекунем дар кор боша бародари азиз. Пачка нав запечатаниша. Ин нархда мумкин бисёри ҷода набоша бародаро, редка ҷода мефурӯшанд хали. На фақат магазини арзон маркет метавонед ба дили кор харидорӣ кунед. Ози ака гирёнаш мекунед, истифода мебараш. Иншоаллоҳ чӣ саволе доред, чӣ мақсад заказ дошта бошед, номерои дар рӯи камда занг мезанед. Дигар ҳам телефонҳоам ҳаст сайда мо, занг занед. Ҳамаи телефонҳо нав пачка аст, гарантия дорад. Худо нигаҳбон, барори кор саломат бош.